салом хонандагон ва дӯстдорони сомонаи тоҷикистон. имрӯз мо дар вилояти бухоро ноҳияи рометан деҳаи ҳалвогарон қарор дорем. маъмулан мардуми бухоро як ғизое доранд бо номи халиса. халиса хӯроки маъмулӣ, дӯстдошта ва хеле машҳури мардуми бухоро ҳаст. имрӯз дар деҳаи ҳалвогарон дар як хонадоне ба ифтихори халиса мепазанд. мо инҷо ташриф овардем то бидонем ки ин чӣ ғизост ва ба кадом хотир омода карда мешавад. худатонро маърифӣ кунед. ман Нардиев Раҳматулло. шумо имрӯз дар хонаи шумо халиса мепазанд? халиса пахташтем. ин халиса ба хотири чӣ мепазед? ба хотири ана занамо пенсия баромад, писар наберечамо 2 сола шудааст, ҳам барои ҳамон худоӣ. занатонро бисёр дӯст медоред ки ба ифтихорашон. занамо ку илоҷ нест, безан тур намеёд ку. ин халиса чӣ ғизо аст? аз чӣ иборат аст? аз кадом ғизоҳо таркиб ёфтааст? ин ба якта тагала кушта, баррая кушта, ҳав метан силикон, ягон чиз ба начақида. Баъд рӯған, инҷа ба як 15 почаи гав адохтагӣ. шумо худатон мепазед ё касе дигар? ман соҳиби хона, ана шогирдамо вай. шогирдатон чӣ ном доранд? чӣ ном доред шумо? Ҷамшид Манасанов. ҷамшедҷон, ин чӣ дар ин дег чӣ мепазад? Не, халиса фақат. халиса? даруни ин дег чӣ аст? Гӯшт аст ҳозир. гӯшт? чанд кило гӯшт? Гӯшт 35 кило. 35 кило гӯшт. ин метавонем як бор тамошо кунем ки ин гӯшт ҳамин гӯсфанда як лухт дар даруни дег меандозад. як лухт меандозад. ин чанд соат мепазад? 5 соат. 5 соат. 5 соат соне титилиш мекунад, keyin ярма мепартоем. ярмаш ин гандум, гандума ҳаму дар ҳаму пурра меандозанд ё вай майда мекунанд? майда карда, дар осиё майда мекунанд. осиё майда мекунанд ё ғӯрча мегӯянд? дар ғӯрча. ин чанд кило гӯшт? 35 кило гӯшт гуфтед? 35 кило гӯшт. а чанд кило гандум меандозед? 45 кило. 45 кило, яъне 10 кило зиёд. ба ғайр аз гандум чӣ меандозед? Keyin рӯған аст 10 кило. рӯғани чӣ хел? чӣ гуна рӯған гав. рӯғани гав меандозед. хуб, боз чӣ меандозед инҷо? Keyin poycha. Gava poychish. чанд поча меандозед инҷо? 15 ta. 15 поча меандозед. боз чӣ меандозед инҷо? Piyoz 15 kilo. 15 kilo piyoz. боз чӣ меандозед? Ba'd keyin tuz paslaydi ba. чӣ? намак. намак. чанд кило намак меандозед? 2 kilo. 2 кило намак меандозед. ин чанд соат тайёр мешавад? Hozir 8 soat ba taxm mishid. 4 soat ba'd keyin dam megiradi in. Bo'g'ma memone. ина гӯр мекунед, зери замин гӯр мекунед. баъд ин ба чӣ табдил меёбад? устухоноша чӣ хел ҷудо мекунед? баъд Keyin polni xudash titmushid ina. устухоношам об мешавад. Polni ҳамаш об mushid. ҳеҷ чиз намемонад. Не. хуб, мо метавонем баъд аз омода шудани ҳамин ғизо боз як бор биёем бинем ки чӣ гуна тайёр шудааст. метавонем биёем? инак баъд аз 8 соат мо дубора ба деҳаи ҳалвогарон хонаи акаи Раҳматулло ташриф овардем. мардум барои чӣ инҷо ҷамъ омаданд? мардум барои худоӣ ҷамъ омаданд. ана инҷа мехӯрдагиё мешинад, мебурдагиё ана сатли чакати вайкати ҳаққаша гита рафтан мегирад. акаи Раҳматулло, халиса куҷо шуд? куҷо? чӣ? кани? гӯр караг айна. чаро гӯр кардед? болаша пешондемда, хок кати, типрох кати. барои чӣ пешондед? барои дамаша гитананд барои. нағз мепазад. ин тартиби омода сохтанаш ҳамин хел аст.
Hani fazla kiş. هو الذي ذرأكم في الأرض وإليه تحشرون ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين قل إنما العلم عند الله وإنما أنا نذير مبين Thank you.